акаҷон рости гап дар деҳаи мо анами бобои холдорбой охирон иштироки ҷанг ай дига ҳама ажвафот кардан рости гап бой ниҳоят хурсанд меша бобои холдорбой салом алайкум салом алайкум худаш нағзай саломатия хуб ба шумо саломатӣ мехоҳем бикун навараҳои бобише навараҳои бобише марҳамати ака марҳамати ана бобои холдорбой ана бародарамон тасмим гирифтанд ки иштирокчиҳои ҷангда қанду орду ана равғану майдачайда овардианд барои шумо худо ба шукр худо ба шукр меҳнатҳои шуморо қадрдонӣ карданд ҳама чиз шуморо қадрдонӣ карда орду ҳама чи овардианд қабул кӣ раҳмат раҳмат бародар худо нигаҳбон шава худо нигаҳбонтон шава наварсои бобише анака бобиҷони бародарода аки ҷавонода камтарак як насиҳатнома як васият ки вақт шумо чикор кардену чӣ хеле хизмат карден халқда ватан модарда чӣ хеле хизмат кардену ини медалҳоро чӣ хел гирифтену кадоми шаҳрҳоро гаштену дунёро чӣ хел гаштену ҳамаша нақл ки бобиҷон аммо давраи ҷангҳои фашистиро мегӯяд 45 худо орӯзаро ҳеҷ ба ягон душмани касе гирифтор накуна ба худое беҳад рӯзи таҳшат буд бовар шаҳри волгоградда будему худи москвада будему ана ба омадем лави ҳамин дайраи динепурда худаш ҳамин фашисто аулаи дайра ҳамин пошка қати задану ку ин ҳаминҷа ҳали почада худаш ҳаминҷа ҳастай ҳаминҷа тири почка омада зад ана ҳамо айн ки ҷавони ботану ман ки боқувват ки будум тире пушка карана ки накард худаш парида рекашет дада рафта дар як кришаи хона зад чапча дод кришаи хонаро ҳамин талатуб када зада бурдака хе дидиам вақтиш ин мусоида чӣ хел хизмат кардаган ҷои хандаву ҷои чиш нест ё барақат хизмат кардаган ана 5 сол нава соҳаи бобиш ма нон нахӯрда ҷанг кардагим 5 соли топпа тоғра мешава мо нон нахӯрда ҷанг кардагим ака бобиҷон хеле дурӯғи бад нагоҳ пеш ёд ака хеле бачам нагзарону ака чӣ хел 5 сол нон нахӯрда ҷанг кардӣ ба худо мегум бовар намекунам 5 соли топпа тоғра мешава ки мо нон нахӯрда ҷанг кардагим бай 5 сол шумо чӣ хӯрда ҷанг карден агани фақат хлеб хӯрдагим